ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео фақат квартираҳои фурӯшӣ мешавад. бисёри бародаро дар комментария нависанд ки фақат квартираҳои фурӯшӣ. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода чоркомнатаа квартира дар 9 бошона қарор дорад. 110 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. об ва светаш постоянно мебошад. документ ҳам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 270 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим. дукомнатаа квартира дар 7 бошона қарор дорад. 53 квадратный метр. новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. нархаш 200 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайон. дукомнатаа квартира дар 6 бошона қарор дорад. 70 квадратный метр. новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 220 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якомнатаа квартира дар 3 бошона қарор дорад. 35 квадратный метр. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо ремонт дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. дукомнатаа квартира дар 1 бошона қарор дорад. 62 квадратный метр. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳоро нав евроремонт кардагианд. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. нархаш 296 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед,
занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Зарафшон, секомнатаҳа квартира дар сеҳи мошона қарор дорад. 57 квадратни метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастая мебошад. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремон. хонаро бо чӯди чораш сирочна фурӯхта мешавад. ванна, топли пол, кондитсионер, холодильник ҳама чиз дорад. нархаш 390 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон, дукомнатаҳа квартира дар сеҳи мошона қарор дорад. 62 квадратни метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. дар наздикӣ роҳи калон магазин дар наздикиш аст. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомнатаҳа квартира дар 6 мошона қарор дорад. 47 квадратни метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремон. хонаро бо чӯди чораш сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 350 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро ба хонаи заминакӣ. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хона ёвем, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд биловардан мегирем. ине мехоҳед дастгирӣ кунед бародаро. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон, видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай бародаро, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.